салом очаҷон, хуб ҳастед? саломатиятон беҳтар шуд? ташаккур писарам. худоро шукр, нағз мешавам. ту фикри маро накун бачаҷон. ҷоят гарм ҳаст писарам. корҳоят хубанд? бале модарҷон, ҳама хуб аст. ҷоям гарм аст. ба наздикӣ маблағ равон мекунам. ҳатман ба беморхона равед. майлаш писаракам, меравам. худатро эҳтиёт кун. ба падарам салом расонед. хайр писарам, худо нигаҳбонад. ором шав додар, ин рӯзҳо мегузаранд. худо бузург аст. саҳар шуд. мо тасмим гирифтем назди он марде ки ба мо ваъдаи кор дода буд равем. хушбахтона моро ба кор қабул кард ва рӯзи аввали кориамонро бо умед оғоз кардем. барои мо ҷои хоб ҳам омода карданд. дигар маҷбур набудем ки дар кӯча хоб равем. ман баъди кор кӯшиш мекардам илм омӯзам. ҳатто рӯзҳои истироҳат ба дарсҳое мерафтам ки аз тарафи тоҷикон ройгон пешниҳод мешуданд, то дар бораи муваффақият бештар омӯзам. ҳамин хел рӯзҳои ман бо кору омӯзиш пушти сар мешуданд. ниҳоят як рӯз дар сарам як фикр омад. фикре ки тақдири маро дигар кард. барои тамошои қисми баъдӣ дар комментария рақами 11 нависед.